ёдгорой Махмалиева дар манзили нав барои хонаводааш хӯрок мепазад. 4 соли пеш онҳо дар як ноҳияи кӯҳӣ зиндагӣ мекарданд. бар асари омадани ярч хонаи онҳо пур аз сангу хок ва вайрон шуд. Як муддат дар хайма зиндагӣ карда, баъди як соли фалокати табиӣ онҳоро ба деҳаи навбунёд дар ноҳияи Хуросон кӯчонданд. Ина уже 4 сол шуд мо дар инҷа зиндагӣ мекунем. Инҷа нағзай, ина раҳои асфал каданмона, об ва провод гузарондан, дар пешмон медпунктай. ёдгорой ва шавҳару фарзандонаш лаҳзаи даҳшатбори зери хокулой мондани хонаашонро пайваста ба ёд меоранд. 20 май аз кӯҳ дар натиҷаи офатҳои табиӣ, боридани борон, хоку лою гел ярч фуромада, хонаҳои мо дар зери лой мондамаш. мо унҷа хай муддати қариби 1 ҳафта борин хай иҷозат додан, кандем, чие ки илоҷ расид, кандем гирифтем овардем инҷа. ҷамолиддин ва ҳамсараш аз ҷумлаи ҳазорҳо сокиноне ҳастанд, ки барои наҷоти ҷони худу фарзандон тарки хонаву деҳа карданд. фалокатҳои табиӣ ва хатари омадани селу ярч мисли ин хонавода садҳо нафарро дар Тоҷикистон водор кардааст, ки аз минтақаҳои хатарнок ба ноҳияҳои дигар бикӯчанд. барои гурӯҳе аз ин муҳоҷирони дохилӣ ё экологӣ дар минтақаи ҷануби кишвар хонаҳои хоксорона сохтаанд. ба зиндагӣ дар ҷои нав ҳам ин мардум то ҷое одат кардаанд. уҷа хеле дур будаем мо ҳоло дар инҷо вақте ки дар раҳ сарф мекардем, дар инҷо метавонем аз хоб дер хеста боз дар соямонро тайёр намуда баъд ба мактаб равем ва барои имтиҳонҳои давлатӣ тайёрии хуб бинем. ба иттилои мақомоти Тоҷикистон аз соли 2000 то 2017 45 000 нафар ба минтақаҳои бехатар кӯчонида шуданд. даҳҳо ҳазор хонаводаи дигар дар навбатанд. ба гуфтаи масъулин, дар кишвар беш аз 100 минтақаи хатарнок барои зиндагӣ аст, ки бояд сокинон аз ин маконҳо кӯчонида шаванд. 67 манзили истиқоматиро бо дар деҳаи сисолагии истиқлолияти ҷамоати Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва комитети ҳолатҳои фавқулоддаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Хуросон барои он сохта шуд, ки деҳаи Неъматло Асадло дар минтақаи хавфнок ҷойгир буданд. шаҳрвандони он деҳаро бо шумораи зиёда аз 900-920 нафар шаҳрванд ба манзилҳои истиқоматии деҳаи навбунёди сисолагии истиқлолият кӯчонида ба истифода додем. ба иттилои расмӣ танҳо дар соли гузашта дар кишвар 557 офати табиӣ рух дода 51 нафар фавтидаанд. дар гузориши имсолаи Созмони Милали Муттаҳид дар бораи тағйирёбии иқлим, Тоҷикистон осебпазиртарин кишвар дар Осиёи марказӣ гуфта шудааст. бино ба арзёбии Бонки ҷаҳонӣ, аз соли 1992 то 2019 дар пайи офатҳои табиӣ кишвар беш аз $1.8 миллиард зарар дидааст.